Бо номи ёди Худои меҳрубон, салом, нур, баракат, ишқ ва зебоӣ дар хонадонатон. Умедвор ҳастам, ҳамагӣ хубу сиҳату солиму бардам ҳастед. Барномаи навбати Китобхон аст ва ҳамсӯҳбати ман ҳастанд устод Ҳафиз Раҳмон. Устод, ба барнома хеле хуш омадед. Саломат. Ташаккур, ки даъвати моро пазируфтед. Ростӣ, бисёре аз бинандаҳои, албатта. Саломат бошед. Бисёре аз бинандаҳои барномаи Китобхон шарҳҳои зиёд навиштанд, ки устодро бори дигар ба барнома даъват кунед. Хуб, устод, шумо аз ангуштшумор афроде ҳастед дар кишвар, ки ҳамвора, яъне ин як шиор нест, яъне ҳамвора мехоҳед китобу китобхонӣ таблиғ шавад ва мардум бештар китоб бихонанд. Шумо адабиёти ҷон зиёд мутолиа кардед. Чаро ин бонги хатарро ҳамвора мезанед? Чаро мехоҳед, ки мардум ба самту китобу китобхонӣ биёянд? Чаро ин қадар дар ин мавзӯъ талош мекунед? Чӣ аст ҳадафатон ҳастанд? Саломат бошед. Як чиза бояд ман зикр бикунам, ки ман дар ҳамон муҳите ба воя расидам, ки гирду атрофамон як шаҳраке буд, ки мардуми олмонӣ хеле зиёд буданд, агар аз таърихаш бигӯем ва давраҳои кӯдакию наврасӣ. Ва ҳамин вақти бозиҳо, вақти, масалан, рафтан ба оббозӣ ё ки вақти, масалан, ягон кори дигар кардан, ҳамон мардуми наврасони олмонӣ дастошон китоб мегирифтанд ва дар хонаҳошон, дар масалан, як ҷои бисёр зебои хона ҷевони китоб доштанд. Ман бояд бо камоли таассуф бигӯям, ки дар ҳамон ёд дорам, албатта, ки дар хонаводаҳои тоҷик ҷевон буд, аммо ҷевон пур аз анамин зарфҳои шишагӣ буд, анамин ҳар хел зарфҳое буд, ки ороиш, барои ороиш буд. Ва он зарфҳо танҳо шояд дар соли як бор, ду бор дар маъракаҳо истифода мешуданд, аммо барои зеби хона буданд. Яъне ҷевони зарф буд, ман он тараф медидам ҷевони китоб. Ҳамин чиз дар кӯдакӣ, ҳанӯз дар синни хурдсолӣ, ба ман таъсири равонӣ кард. Ва ҳар вақте ки, масалан, мо ҳамроҳи ҳамун наврасони олмонӣ суҳбатҳо мекардем, масалан, гашту гузор мекардем, баъд мавриди пурсупос қарор мегирифтем: ту фалон чия хондӣ, фалон китоба хондӣ, он хеле чизҳои аҷиб аст, фалон, фалон. Ҳамин чиз моро таҳрик медод, таҳрик медод. Ин дар, чӣ гӯем, дар ҳамин ҳамун вазъи иҷтимоии мо ҳамин гуна буд, ки ба китоб бояд майл мекардем. Устод, шумо фикр намекунед, ки имрӯз қудрате ки Олмон дорад, ин пешрафтҳое ки дорад, баъди ин қадар шикастҳои ҷанги ҷаҳонӣ, шояд сабабаш ҳамин буд, ки ҷевони китоб доштанд, мо ҷевони зарф доштем? Онҳо олмониҳое буданд, ки, масалан, дар асорати шӯравӣ гирифтор буданд, аз Поволжье буданд, як қисмашон аз ҳамун асирони олмонӣ, ки дар ҷанги дуюми ҷаҳон, масалан, ба шӯравӣ афтида буданд, инҳо бадарқа шуда буданд. Инҳо ҳамун қавмҳое буданд, ки, масалан, дар сартосари ҳамин Тоҷикистони ҷанубӣ зиндагӣ мекарданд, фарз кунем, дар навоҳии Қумсангир, Вахш, Қурғонтепа. Чизаи дуюм ҳамин буд, ки ҳамин муҳите, ки мо зиндагӣ мекардем, муҳити як нав интернатсионалӣ буд, ба қавле, яъне намояндагони мардумони зиёде унҷа зиндагӣ мекарданд, масалан, қазоқҳо, масалан, тоторҳо, масалан, қирғиз кам буд, лекин, масалан, русҳо хеле зиёд буданд, олмониҳо зиёд буданд, миллатҳои, масалан, қавмҳои гуногуни ҳамин Тоҷикистон буданд. Ва ҳамин омехтагӣ як нав конгломерате буд, ки дар ҳамон зодгоҳи кӯдакии ман ҳамин китоб дар он нақш дошт, китоб нақш дошт, яъне Киҳо бештар мехонданд, устод? Албатта, миллатҳои русу олмонӣ, албатта, олмониҳо бештар китоб мехонданд. Ва ман аксар ҳамин ҳам забони хориҷӣ, ҳам ва дастрасӣ ба китобро барои ҳамин мушкили ман онҳо осон мекарданд. Ва ғайр аз ин, ҳамин китобхонае, ки буд дар ноҳия, яке аз беҳтарин китобхонаҳои ҳамин ҷануби кишвар буд. Ва китобхонае буд, ки, масалан, аз осори адибони ҷаҳон ва аз осори адибони худӣ, албатта, тарҷумаҳо кам буд, албатта, аксаран ба забони русиву ба забонҳои дигар буданд, аммо бо вуҷуди ин, азбаски имкони забономӯзӣ буд, барои ҳамин мутолиаи асарҳои бадиӣ чандон душворӣ надошт ин масъала. Баъдан ҳамон баҳсу нишастҳову маҳфилҳое, ки мешуданд барои тарғиби китобхонӣ, ман фикр мекунам, ки нақши бисёр муҳим дорад. Фарз кардем, шумо китоб мехонед, шумо, масалан, вай мехонед, баъд маҳфилҳои баҳсу баррасиҳои китоб буд. Фарз кардем, мо дар китобхонаи ҳамон, ҳатто мактабамон, мактаби миёна. Мо дар бораи акун китобхонаи ноҳия сухан намегӯем, олӣ ҳатто дар мактаби миёна ҳамин гуна як қоида буд, ки ҳар китобе ки шумо мегирифтед, бояд рафта ҳисобот медодед, яъне он китоб дар бораи чӣ сухан мегӯяд, масалан, ғояи асосии он асар чӣ аст, ҳамун лаҳзаҳои бисёр ҷолиби ҳамун асарро номбар мекардед ва муҳтавои китоб чи аст ва ба шумо чӣ таъсир расонд. Яъне ман ҳоло фикр мекунам, ҳоло ки андак боақл шудам, фикр мекунам, ки шояд ҳамун корманди китобхона худаш ин китобҳоро нахондааст, аммо ҳайбаташ одамро, воҳимааш, пурсупосаш, канин ҷо шин, канин, масалан, гап зан, ки ту чӣ хондӣ ва чӣ тавр хондӣ, ман ҳозир аз ту мепурсам. Ва фарз кардем, ҳамн китобро мегирифт, як приёми психологӣ, ки ҳоло ҳам муаллимони мактаби мо ҳамин хабар надоранд, муаллимоне ки донишгоҳ тамом карданд, донишкадаҳои вижаи омӯзгорӣ тамом карданд, ҳамин метод, ҳамин приёма намедонанд. Китобро мегирифтанд, як варақа мекушуданд, ҳамин дилхоҳ номе ки меомад, номи одам, ин кист ва чӣ кор кардааст, фарз кардем. Дар асар. Дар асар, ҳарчанд худаш аз ин, масалан, иттилоъе надорад, аммо барои таъсир расондан, ки ана бинед, китоб ки гирифтед, бояд посухи китобро бояд гуфт. Ана ҳамин чиз ба мо таъсир мекард ва бисёр бо камоли ҷиддият мехондем. Ва вақти хондан ҳатман як дафтаре доштем. Он вақт блокнот набуд, акун давраи пештар ҳамин як дафтари умумие ки буд, дар ҳамон баъд сабт мекардем: китоб кай чоп шудааст, муаллифаш ки аст, қаҳрамонош ки аст, сухан дар бораи чӣ меравад ва чанд ҷумла бардошт, ба ман чӣ таъсир кард, яъне ҳамин китоб ба ман хондам ва баъди хондани китоб дар ман чӣ андешае ба вуҷуд омад, хуб буд, бад буд, ба ман оё кӯмак кард ин муҳтавои китоб ё накард. Аз ҳамин нуқтаи назар ҳамин одатҳои давраи кӯдакӣ буд, баъд оҳиста оҳиста баъд ҷиддитар шуданд дар давраи таҳсил дар донишгоҳ. Баъди он дигар ҳамин як қоидаи равонӣ ҳаст, агар иҷоза бошад. Хуб, хуб. Ман бо чанд равоншиносон осори онро хондам, мақолаҳояшон, мақолаҳои проблемие, ки ҳамин мавзӯи китобхониро матраҳ мекунанд. Ҳамин одам агар ҳамин 10 китоби бадеии ҷолиб ҷолиб агар мутолиа карду ба ӯ, ба майлу завқу рағбаташ дуруст омад, муносиби ҳоли ботинияш омад, ӯ дигар аз китоб дигар канда намешавад, яъне ӯ дигар ба ҳамон роҳ меравад. Бале, бале, инам мисли ҳамин, инам одамоне ки сигор мекашад, яъне одат мешавад. Яъне фақат лозим аст, ки 10 китоб хонда шавад, устод? Ҳамин 10 китобе ки писанд бошад, ба шарте. Масалан, баъзеҳо, масалан, китобҳоро аз равияҳое ки ба табъу завқу ба тамоилоти завқии ҳамон кас мувофиқ нест оғоз мекунанд ва дарҳол ба мушкили равонӣ дучор мешаванд. Як китоб як мепартоянд. Масалан, як кас аз ман ҳамин китоби Арна Холца хоҳиш кард, як китобе ки ҳамин муҳтавои зиндагӣ, фалсафаи зиндагӣ бошад. Ман Арна Холца додам, вай унҷа персонаж надорад, унҷа бод аст, борон аст. Ман гумон кардам, ки ба табъи ӯ мувофиқ, азбаски одами бузургсол буд, азбаски, масалан, дар назари ман намуд, ки ӯ мувофиқ ба табъу завқи ӯ аст, аммо мувофиқ наомад, мутаассифона. Ва ӯ гуфт, ки ту ба ман чӣ додӣ, ин чӣ китоб аст ин? Яъне агар ман ба ӯ, масалан, боз медодам китобҳое ки дар чӣ мегӯянд, дар адабиёти ҷаҳон романтизми торик мегӯянд, романтизми ана чӣ мегӯянд, сиёҳ мегӯянд, романтизми сиёҳ мегӯянд, ҳамин як афкори дунёбезорӣ, як афкоре ки инсон назди табиат, назди ҳамин кайҳон ҳеҷ аст, як махлуқе ҳаст, ки, масалан, аз дасташ коре намеояд. Ин равия боз ҳамун роҳу усулҳои тавассути даҳшатафканӣ чиз кардани, баррасӣ кардани ҳамин образи инсонҳо ва дигар мавҷудоте, ки дар ҳамон асар амал мекунанд, онҳоро дорад ва дар вуҷуди инсон як нав чӣ пайдо мешавад, як нав наумедии ботинӣ пайдо мешавад, вазъияти бисёр мушкили дарунӣ пайдо мешавад ва инсонро сахт ба андешаи он ки ҳеҷ аст ва ин дунёи бебақо аст, ин дунё ягон манфиате ба касе наовардааст. Хатар надорад хондани ин гуна адабиёт, ин гуна китобҳо, устод? Ин вобаста ба он аст, ки ҷаҳонбинии инсон, дараҷаи сатҳи то куҷо мағзу зеҳну шуураш то чӣ андоза, масалан, рушд кардааст, то чӣ андоза ӯ ба маърифати олами ашё. мерасидагӣ шудааст. Ин масъалаҳо ҳаст. Агар вай дар ҳақиқат, масалан, асарҳои фалсафӣ хонда бошад, аз гиру дори ҳамин олами ашё дурусттар, амиқтар, густардатар огоҳ бошад, пас барои хатар надорад. Аммо барои одаме, ки, масалан, мехоҳад, ки як китоб бигираду ҳамчун воситаи дилхушӣ, воситаи табъи худро болида кардан мутолиа кунад, ин барои ин хавфнок аст. Тавсияро аз куҷо бояд бигиранд? Мисол, ҷомеаи мо як мушкили асосиро шумо гуфтед, бисёран ба мо муроҷиат мекунанд. Ҳамин тавсияро бояд киҳо битанд? Мардум аз куҷо бигиранд, ки чӣ китоба бихонанд? Манзурам одамое, ки ба самти китоб мераванд, ва чӣ гуна интихоб бояд сурат бигирад барои хондан? Инҷо ҳозир гӯям, ки, масалан, ман чанд дар ин бора чанд матлабе ҳам навиштаам, чоп шудааст, масалан, дар ҳамон воситаи ахбори омма, дар Садову Симо ҳам дар ин мавзӯъ суҳбат кардам. Аммо ман фикр мекунам, ки ино кифоя нестанд. Дар ҳақиқат, фикри шумо дуруст аст, бояд як силсила барнома бошад, намедонам, бояд як тадбире бошад, ки ба таваҷҷӯҳи шумори бештари онҳое, ки ба китоб майл доранд, бирасад, ки аз куҷо бояд сар кард, чӣ гуна бояд сар кард. Ман як маврид тавсияҳое додам, ки чӣ тавр китоб бояд хонд. Азбаски дар озмуни «Фуруғи субҳи доноӣ» ман 5 сол, ин соли шашум мешавад, ки ба гурӯҳи довара дохил ҳастам ва мудом ҳамин озмуни «Фуруғ» яке аз хобби, яке аз ҳамин, чӣ мегӯянд, як амалҳои дӯстдоштаи ман аст ва мунтазам дар бораи роҳу усули такмил додани он андеша мекунам, таҳлил мекунам ҳамаҷониба. Дар зеҳну шуури ман ҳамин як минтақаи зеҳни манро ҳамин «Фуруғ» ишғол кардааст ва ҳамин фаҳмондам, ки чӣ тавр китоб бояд хонд, аз куҷо бояд сар кард ва чӣ тавр бояд чиз кард, шурӯъ кард. Бале, китобро бояд, масалан, онҳое, ки шурӯъ мекунанд ба китобхонӣ, бояд аз чизҳои сода, аз сода ба мураккаб рафтан дар кор. Аз мураккаб ба сода рафтан, мисле ки дар фалсафа индуксия дедуксия аст, ин бисёр бисёр душвор аст, чаро ки инсонро метавонад як якбора ба маъюбии маънавӣ ё ки маъюбии равонӣ бурда расонад. Бале, ҳамин маъюбии равониам ҳамин истилоҳ ҳаст, ҳамин гуна як Бале, дуруст. Асарро мехонад кас, ки, масалан, ба даҳшат меафтад: чӣ буд, чаро ин хел аст? Масалан, ёддошт кардани ҳамон асар хеле муҳим аст, чаро ки вақте ки шумо асарро ёддошт мекунед, дар зеҳнатон як умр меистад. То он вақте ки, масалан, умри шумо боқист, умри ҳамон асарам дар зеҳну шуури, дар хотираи шумо, дар ҳофизаи шумо боқӣ хоҳад. Дар натиҷа ёддошт кардан. Бале, баъд ин фитрати инсон ҳамин гуна вижагӣ дорад, ки, масалан, ҳам заковату, ҳам тахаюлу, ҳам эҳсосу, ҳам ҳофизаю, ҳам завқ, ҳамин панҷ унсури фитрати инсонӣ ба ҳамдигар дар муносиботи танготанг қарор доранд. Вақте ки ҳофиза, масалан, бақувват шуд, нерӯманд шуд, ҳатман ба чи, ба заковати шумо таъсир мекунад, заковати шумо ба завқи шумо, завқи шумо ба тахаюли шуморо боло мебарад. Ино ҳама хеле ҳам печида ҳастанд, ино ба ҳамдигар бисёр муносибати танготанг доранд. Ва ҳамин ҳофизаи инсон вақте ки бисёр устувор шуд, он вақт шумо метавонед, ки он асарро, дар бораи он асар ҳатто ҳафтаҳо фикр кунед. Фарз кардем, асаре хондед, ҳеҷ набояд ин хел коре кард, ки зуд фаромӯш бишавад. Бояд атрофи ҳамон асар, масъалаҳои ҳамон асар, перомуни ҳодисаҳои ҳамон асар, он чӣ ки муаллиф мегӯяд, муносибати муаллиф ба қаҳрамон, чаро ин тур аст, чаро он тур аст, ҳамин андешаҳо бояд дар, албатта, вақтҳои холӣ мағзи шуморо саргарм мекунад, саргардон бикунад ва ақаллан 2-3 рӯз, як ҳафта, фарз кардем, ҳамон атрофи асар андешаҳо карда, баъдан бояд дар як дафтари дигар, ин дафтари якум буд, дафтари дигар, дар дафтари дуюм бояд ҳамон хотираҳои худро, бардошти худро, таассуроти худро бояд дар шакли кӯтоҳ ҳам бошад, мухтасар ҳам бошад, бояд бинависед. Чаро бинависед? Чаро ки ҳамин саводи инсон, ҳамин дар фарҳанги мо, дар фарҳанги миллии мо, вақте ки одами босавод мегуфтанд, онро мегуфтанд, ки ҳам хуб зебо сухан мегӯяд ва ҳам зебо менависад. Яъне навиштораш бо гуфтораш бояд мутаносиб бошад. Ана савод. Масалан, муллоҳое, ки, масалан, фарз кардем, китобҳои муқаддаса қория зиёд мекунад, аммо дар шарҳи ин ё он оят, ин ё он сура, ин ё он калима дар мемонанд, ин аллакай савод нест. Яъне он тавре ки инсон сухан мегӯяд, дар ҳамон зина, дар ҳамон сатҳ, дар ҳамон дараҷа бояд навишта ҳам тавонад. Яъне ин ба саводи умумии шумо таъсир мекунад, ба рушди саводи умумӣ таъсир мекунад. Ин манфиаташ ҳаст. Баъдан вақте ки шумо таассуроти худро навиштед, шарт нест, ки шумо 10 варақ, 20 варақ нависед, шарт нест, ки шумо мақола нависед, шарт нест, ки шумо варақҳоро зиёда пур кунед, ҳам то ҳамун ба хотири он ки ҳамин чиз ёддошти доимии шумо бошад, дар 10-15 ҷумла, ним варақ, як варақ ҳамин ба шумо чӣ, ба ҳамин савол посух бигӯед, ки ба шумо чӣ гуна таъсир кард ва ин чӣ аҳамият доштааст шахсан ба шумо. Шарт нест ки агар ҳавсалатон бошад, боз зинаи чорумаш аст, яъне ноқидони касбӣ дар бораи ҳамун асар чиҳо гуфтаанд. Фарз кардем, ҳамин Ҳамлет, шоҳзодаи Данияи Шекспир, ман баршумурдам, қариб наздики 1000 асару мақолаву ана чиз, ана эссе. Ин дар бораи як асари Шекспир. Наздики 1000, фарз кардем, ин қадар фикру андешаҳо гуногун ҳастанд. Масалан, шумо агар ҳамин корро бикунед, ҳамун бо ба ҳамун илова мешавад. Яъне ҳамин қадар андешазо аст асари бадеӣ, яъне тафаккури инсон, сатҳи тафаккури одам аввала боло меравад ва баъд муҳимтарин чизаш ҳамин аст, ки андешаи шахсии шумо пайдо мешавад. Охи мақсад ҳамин аст. Масалан, ҳамин ана Милорад Павич, яке аз адибони Балкан, бисёр як асари зебо дорад, «Охирин муҳаббат дар Константинопол», ва бисёр як чӣ дорад, мегӯяд, ки ҳамин андеша ин шамъ аст, шамъ ки атрофро рӯшан мекунад, аммо барои он ки атрофро рӯшан бикунад, барои ва як гугирде дар кор, ки он дар бигирад, яъне ӯро даргирондан дар кор, ӯро масалан ҳам хизмат. Бале, анамин андеша, анамин китоб, анамин андешазо аст, яъне андешаро пайдо мекунонад. Вақте ки андешаро пайдо мекунонад, баъд инсон баъд диду дарёфташ аз маърифати олами ашё беҳтару хубтару амиқтар ва густардатар мешавад. Устод, шумо гуфтед чанд марҳилаи китобхонӣ барои ёддошт кардан, навиштан, барои ҳифз кардан, ки асар хубтар ҳифз шавад. Маъмулан вақте ки инсон то як дараҷа мехонад, сатҳи хеле баланд, китобҳои болотар, болотар, болотар меравад. Шумо он китоби хубро вақте мехонед, ҳамсӯҳбат пайдо мекунед, бо иштирок гузоред бо он кас. Яъне мегӯянд, яке аз роҳҳои дигараш ин аст, ки бо касе бояд он китобро суҳбат кард. Бисёр мегӯянд, мо танқисӣ мекашем аз инки як китобро мехонем, як клуб аст, як ҷо аст. Шумо гуфтед, дар гузашта ин буд, ин буд, ин буд, вале имрӯз як китоби хубе ки шумо мехонед, ҳамина чӣ хел бо иштирок мегузоред бо нафароне, чӣ хел баҳс мекунед сари ин китоб? Бале, Далерҷон, шумо масъалаи марказӣ ё ки мушкили асосӣ ҳамин аст, ки вақте ки масалан ҳамин китоб ки бошад, китоб ки хонда шавад, бояд мавриди баррасӣ қарор бигирад дар миёни хосу ом. Бигзор, масалан, шахсиятҳои набо аз ҳисоби мунтақидон не, аз ҳисоби, масалан, донандагони китоб не, бигзор шахсиятҳои оддӣ бошанд, вале гӯш бикунанд ва баҳс шавад. Баҳс шавад, баррасӣ шавад ва онҳоам аз ин чиз манфиат бибаранд. Яъне ин ҳамин охир ман чӣ гӯям, чӣ гӯям, намедонам. Давраи шӯравӣ бисёр танқид мекунанд, хеле хеле, лекин охир ҳамин чизҳо буд. Охир, Далерҷон, охир буд, ман ёд дорам, охир ман ҳамун давраи наврасиам ҳамунҷо гузаштааст. Дар мактаб ҷамъияти китобдӯстон буд, дар ноҳия общество книголюбов, яъне ҳамин он вақт забони русӣ ҳукми забони давлатӣ дошт, яъне ҷамъияти китобдӯстон буд. Як шахси алоҳида маош мегирифт ва ӯ мерафт ба мактабҳо, мерафт ба муассисаҳо, ҳамин коре мекард, ки гӯшаи китоб бошад, ҳамунҷа нишастҳои илмию фарҳангию, намедонам, ҳамин нишастҳои хоса бошад дар мавзӯи китоб, китоб тақсим мекарданд. Таърихи миллат ҳамвора ҳамин чиз будааст, яъне аз давраи Сомониён китоб дошту китобдорҳову ҷаддеҳо ҷам, баъд дар замони Шӯравӣ гуфтед. Вале фикр мекунед, чаро имрӯз ҳамин чиз канда шуд? Шумо бисёр сафарҳо меред, ба минтақаҳо меред, яъне зиндагитон бо китоб аст, мегӯем, китоби зиндаед, бо китоб аст. Чаро ҳамин канда шуд? Шумо ҳар чизе ки мегӯед, мегӯед буд, буд. Мо ҳам вақте мегӯем, мегӯем буд, буд. Чаро имрӯз мо ҳамин чиза надорем, устод? Фикр мекунед, омилош чи аст? Омилош албатта омилҳои иқтисодӣ ҳаст. Аввалаш иқтисодӣ. Бале, сатҳи зиндагии мардум ки андак поин аст, масалан, мардум дар андешаи ана ғизову обу ғизо ҳастанд, ба қавли таъмини оилаҳо ҳастанд, тарбияи фарзандон ҳастанд. Бинед, ки як қисмати аъзам, як қисмати бузурги аҳолии кишвари мо дар муҳоҷират ҳастанд. Ина ба эътибор гирифтан дар кор. Баъдан дар ҳамон ноҳияву шаҳрҳову ҳамин чизҳо ҳозир мо мегӯем, албатта мо хоҳишу таманниёти худамонро баён мекунем, аммо вақте ки бо воқеияти аслӣ дар маҳалҳо ошно мешавем, офарин мегӯем ба мардум, ки масалан ин қадар сабур ҳастанд, тоқат мекунанд ба мушкилҳои зиндагӣ, бо вуҷуди ин бо имкону вақт меёбанд, ки фарзандҳояшонро тарбия бикунанд, ба мактабҳо мераванд, ақаллан суроғ мекунанд, ки фарзанди мо дар чӣ вазъу ҳолат қарор дорад. Ин чизҳо ҳаст, ин мушкилоти иқтисодӣ охир мушкили рақами як аст. Бале устод, мушкили иқтисодӣ аст, вале як гурӯҳе аз ҳамин китобдӯстдорое, ки дар ҳамин марказам ҳастанд дар пойтахт, ино чаро ҷамъ намешаванд? Чаро бо ҳам гуфтугӯ намекунанд? Чаро масалан вориди саҳифаҳои ҳамин китобҳо намешаванд? Як фазои маҷозӣ, ки як имконияти дигар. Чаро инҷа намерезанд, ки ин баҳсҳо сурат бигирад? Ташаббусу ибтикорот бояд аз ҷои сар бизанад. Ина ман ҳозир ки ман ина масалан ҳамин тӯли анқариб 30 сол аст, ки ба тарғиби китоб машғул ҳастам. Ҳамо аз давраҳое, ки масалан чиз дар донишгоҳ дар аспирантура таҳсил мекардам, бо китоб умуман ҳамин умрам бо китоб гузашт. Бале, бале. Ина масалан ман эълон бикунам, ки биёед ин як маҳфил бисозем, ман бовар дорам, ки аз 10-15 нафар зиёд ҷамъ намешавад, ё ки онам шояд мардум пайкор ҳастанд, ё шояд касе моро девона бихонад ҳатто. Аз олмониҳо бисёр дар аввали суҳбат хуб ёдовар шуд. Олмон, Амрико, Ҷопон ва кишварҳое, ки мо мебинем, ҳамвора ин аз ин китобу мутолиа будааст, махсусан ҳамин адабиёти ҷаҳоне, ки шумо машғулед. Мехостем як бор дигар ба ҳамин бинандаи китобхон тавзеҳ бидед, ки чӣ аҳамият дорад ҳамин адабиёти ҷаҳона хондан, ҳамин адабиёте, ки миллатҳои дунёро бинем ба куҷо бурд расон. Як бор мехостем ина тазаккур бидед ба бинандаҳои барномаи. Бале, бале, гап дар ин ки ҳамин ибораи адабиёти ҷаҳон ман чандон розӣ нестам. Умуман адабиёт гуфтан дар адабиёти бадеӣ. Чаро? Чунки ҳар як адабиёте, ки ба ин ё он халқ марбут аст, дахл дорад, хоси ин ё он қавму ин миллату халқият аст, хону хо дунёи маънавиёти ҳамун миллатро, дараҷаи сатҳи рушди тафаккури ҳамун миллат, сатҳи ҷаҳоншиносии ҳамун миллат, ахлоқу фарҳангу маънавиёту ҳама ҳамин чизҳоро ифода мекунад. Ва вақте ки шумо ба адабиёти масалан минтақаҳои гуногун назари таваҷҷӯҳ мекунед, масалан мехонед, шумо аз хулқу рафтору хислату маънавиёту масалан вазъи дохиливу вазъи беруниву таърихи фарҳанги ҳамун миллат огоҳ мешавед. Ин ба шумо кӯмак мекунад, ки дунёро ба таври хеле васеъ бишносед, яъне равзана ҳамун дидгоҳи шумо ба олами ашё хеле васеъ мешавад, хеле фарох мешавад. Мисли як мурие, ки масалан ин як қисмати осмона нишон медиҳад, вақте ки берун мебарояд, як кайҳони беканораро мебинед, ҳамин тур мешавад. Барои ҳамин адабиёти ҷаҳон гуфтам, ҳамин адабиёти бадеии хаттии ҳунариро дар назар дорем, ки ба ини он қавмҳо хос аст, ба ини он миллатҳо хос аст ин чиз. Ва ин номи шартӣ аст адабиёти ҷаҳон, ки мегӯем, ҳамин адабиёте, ки масалан бурун аз марзи миллати тоҷик аст ё ҳадди ақал минтақаи порсизабонон аст, Ирон, Афғонистон. Иноам ба тарҷумон мо ниёз надорем, асарҳои онҳоро мехонем. Масалан Суҳроб Исмери, Аҳмади Шомлу, Нодири Нодирпур, Фуруғи Фаррухзод, Парвини Эътисомӣ, Бузург Алавӣ, инҳо барои мо бегона нестанд. Инҳо ҳамин як фазои фарҳангӣ аст, як минтақаи тамаддунӣ аст. Аз ҳамин нуқтаи назар мо бурун аз инро дар назар дорем. Фарз кардем, инамин ман масалан Надин Гордимер, масалан вақте шумо мехонед, ин намояндаи Африқои Ҷанубӣ аст, сафедпӯсти бонуи сафедпӯсти аврупои аслӣ, лекин дар ҳамон ҷо таваллуд шудаи вай аст. Вақте ки ин Надин Гордимер вақте ки дар бораи хулқу рафтору хислату фарҳанги миллии масалан ҳамон сокинони бумии Африқои Ҷанубӣ асар менависад, шумо як дунёи нава кашф мекунед. Вақте ки масалан шумо Ҷеймс Фенимор Куперро мехонед, таърихи ҳиндуони қадим, ҳамон асари бисёр машҳураш «Охирин аз магикан», масалан ҳамон «Зверобой» ё ки масалан ана «Чингачгук» ё дигар ҳамон панҷ ҷилдае, ки дар бораи ҳиндувони муқими Амрико то омадани англисҳо суҳбат мекунад, як олами дигарро кашф мекунед. Вақте ки шумо масалан аз минтақаи, фарз кардем, анамин халқҳои Селма Лагерлёф масалан, Селма Лагерлёф масалан, сага, ин ривоят, ривоят дар бораи Йост Берлинген, вақте ки уна мехонед, дар бораи фолклор, устура, мифология ва ҳамон фарҳанги миллии ҳамон халқҳои шимоли Ҳамун халқҳои Скандинавия, аз ҷумла шведҳо, масалан, огоҳ мешавед. Охи, ин хеле чизо бисёр аст, ин хеле чизо бисёр аст. Масалан, Ҷовани Боккаччо ки Петраркаро вақте мехонед, ҳамин хӯи хислату рафтори итолиёвиҳо пеши назар меояд. Ё фарз кардем, касе, Далерҷон, ина ман ба камоли масъулият мегӯям, касе беҳтар, хубтар, амиқтар, бо тамоми вижагиҳояш хислати ҳамин русҳоро мисли Николай Лесков дар адабиёти бадеии хаттии ҳунарӣ инъикос накардааст. Инами шумо як асар, «Левша», яъне «Чапдаст», ҳамина як бор бихонед, масалан, ба сухани ман шумо эътимод, бовар хоҳад кард. Ё ин ки, масалан, Акутава, Рюносуке Акутагава, беш аз 300 новелла дорад. Новеллаҳои Акутава, «Дарвозаи Росиомон», масалан, «Азобҳои ҷаҳаннам», масалан, ё ин ки, масалан, «Тори тортанак», ё ин ки, масалан, чандин асарҳои дигар дорад. Хай, вай аслан новелланавис аст. Новелла як ҳикояи хурде аст, ки аз ҳикоя бо он фарқ мекунад, ки ҳамон миқдори персонажҳоу воқеа бисёр ихчам аст, мухтасар аст ва ҳар сухан тиллобаркаш аст ва бисёр дар шакли мухтасар баён карда мешавад. Ё ин ки, масалан, шумо, масалан, ҳамин вақте Балзака мехонед, дигар ба шумо на асарҳои иқтисодӣ лозим аст, ҳамон иқтисоди сиёсӣ, политэкономӣ, на асарҳои фарҳангии хосе, ки шумо бидонед дами Франсия асри 19-ра бишносед, на дигар ҳатто ба асарҳои фалсафӣ ҳам эҳтиёҷатон намемонад. Яъне энсиклопедияи кулли илмҳои инсонӣ дар он асарҳои ба таври образнок, албатта, ифода шудааст ва шумо дар бораи ҳамин Франсия мисли оина Франсияро дар пеши назаратон ҷилва мекунад. Ина вақте ки шумо, масалан, агар ин хел идома бидед, Лусин чинро вай мекунед, шумо пайдо мекунед дар оинаи тафаккуротон, дар мазраи тафаккуротон. Охи, ин чизо, ин гуфтам ку, ин шартан мо адабиёти ҷаҳон мегӯем, шартан, чунки ҳамин як қоида ҳаст, агар иҷозат бошад. Ҳамин вақте ки шумо як мисол гар бигӯем, вақте ки Данти Алигьери дузах дорад, ҳамон вай масакаи илоҳӣ дорад, ҳамон биҳишт, аъроф, дузах, ҳамон қисми дузахаш ҳатто Аскар Ҳаким тарҷума кардааст, ҳама як қисмаш. Вақте ки, масалан, уна мехонед, шумо тасаввур мекунед, ки ҳатто ҳамзамонони ҳамун Данте мегуфтанд, ки ин одам ҳамин дузаха дидагӣ, баъд омада навиштааст. Яъне ончунон тасвирҳо фавқулода табиӣ ҳосил шуд. Ин ако ҳунар аст, охир ин ҳунар аст. Ҳоле шумо дар бораи адабиёти миллӣ мо мегӯед, ки, масалан, асарҳо камтар, хонандаи кам дорад. Инҷа як масъала аст, охир дар ин бора бо поёнтар мегӯем. Ба фикрам, ки ҳамин масъалаи ҳунари адабиам ин чизи бисёр муҳим аст, ки одамро ба худ ҷалб бояд бикунад. Нозуки, устод, ҳамин ҳунар истеъдоди, яъне худододист, ё ки меша бо баъзе вижагиҳо она сохт, яъне қоидаҳо? Масалан, ман вақте ки ҳамин «Растохези каломоти Шафеи Кадканиро хондам, чанд қоидаҳо аст, мега, барои сохтану ҳунару ино, вале мебини, охи, масалан, намедонам, ки Чехов аз он ҳунарҳо огоҳ буд ё набуд, ё Достоевский он ҳунарҳоро риоя мекард ё намекард, ё, масалан, намедонам, Балзаку ё Данте ҳаминро риоя мекард, ё ки табиӣ ин чизо хел баромадан. Назари шумо дар ин мавзӯъ чи? Акун, албатта, адабиёти бадеӣ як консепсия дорад, як, масалан, ҳамин намешавад, ки як воқеаро бигирию айнан дар асари бадеӣ ман повесть менависам ё қисса менависам, роман менависам, новелла менависам, ҳикоя менависам ё ин ки фаблио менависам, ин гуфта бинависӣ. Ин кор ғайриимкон аст. Бояд ҳамин нависандагӣ ҳам як чӣ дорад, роҳу равиши хоса дорад ва дониши адабӣ, ина саводи адабӣ мегӯяд, ин бисёр муҳим аст. Чаро, масалан, устод Турсунзода, устод Мумин Қаноат, инҳо шӯҳрат доштанд? Чунки саводи адабӣ доштанд. Ва он аҳли қаламе, ки саводи адабӣ дорад, аз назокат, аз вижагиҳо, аз анамун қонун, қавонини дохилии инкишофи адабиёти бадеӣ огоҳӣ комил доранд, онҳо дигархелтар менависанд, онҳо дигархелтар менависанд. Масалан, ҳамин Баҳманёрро бигирем, як мисоли оддӣ. Баҳманёр дар насли солҳои инами 80-у 90, баъд аз ин, албатта, ман дар назар солҳои 2000-ум, як равияеро ба вуҷуд овард, ки ин равияи акун кашфиёти Баҳманёр набуд, лекин як нав Синкретизми ҳамин равияҳои адабиёти классикӣ ва адабиёти ҷаҳонӣ буд аз минтақаҳои, масалан, Амрикои Лотинӣ, ки унҷо реализми ҷодуӣ мегуфтанд ё реализми сеҳромоз мегуфтанд. Габриэл Хорхе Гарсия Маркес намояндааш, ё ки Марио Варгас Лоса дигар намояндааш, ё Хулио Картасар, дигар Астуриас, дигар Карпантьера, дигаро. Инҳо як силсилаи адибоне ҳастанд, ки бо ҳамин реализми ҷодуӣ, бо истифодаи бисёр эҷодкорона аз устураҳои ҳамун қавму миллатҳои худашон, ҳамун минтақа, ҳавзаи Кариб, як ҳамин эпитсентр, маркази таваҷҷӯҳи мардумро аз Аврупо бурдан ба Амрикои Лотинӣ ва қуллаи камолоти романро офариданд дар он ҷо ва шӯҳраташ то ҳозир заррае накоҳидааст. Анами Баҳманиёр ҳамина синкретизм кард, яъне аз ин ҷо ин ҷо омехта кард ва дар зеҳну шуураш ба як ба хости худаш як равияи хосе сохт, ки насли ӯро аз дигарон тамоман ба куллӣ фарқ мекунад. Ё Сайф Раҳими Афардӣ, масалан, вақте ки Сайф Раҳими мехонед, ҳама назокат, ҳама ҳамин таъсири ҳамун равияи сюрреализм ё ки фаровоқеънигорӣ, фаровуқӯънависӣ дар ӯ эҳсос мешавад ва ҳис мекунед, ки мисли Муаззама, мисли, масалан, Муҳаммадзамони Солеҳ ин дигаргуна менависад. Ҳамин дигаргуна навиштан ҳамин маъноро дорад, ки ӯ равияи хос, сабки хосаи худро пайдо кардааст. Аксаран адибони яхела менависанд, ки ҳамин ба равияи реализм, чун ба қиблагоҳашон содиқ монданд. Мебахшед барои хеле як сухани вай. Охе, реализмам, албатта, реализмам дар хазинаи адабиёти ҷаҳон, адабиёти умумӣ, гӯем, сайёраи Замин, хеле шоҳкорҳо, масалан, зам кардааст, аммо ин ягона равия нест. Охир ҳеҷ кас шуморо ба ин равия, реализм ё воқеанигорӣ, побанд накардааст. Шумо метавонед, ки ҳарчанд адабиёт инъикоси ҳаёт аст, ҳаёти аслӣ аст, ҳозир бисёр адибони мо андеша дорад, ки ҳамин нависан набояд аз марзи зиндагии иҷтимоӣ берун қадам ниҳад. Ин куллан ғалат аст, чаро ки вазифаи адабиёт нест, ки он чиз дар рӯзҳои мо бигзарад, уно айнан болои коғаз биёраду ба хонанда пешниҳод кунад. О, ин асари таърихӣ, ин аллакай илми таърих мешавад. Яъне ҳанӯз дар замонаш Арасту мимесис гуфта, ҳамун муҳокотро дар назар дошт, яъне инъикоси образноки воқеияти иҷтимои олами атроф дар асари бадеӣ аст. Ина мимесис мегӯ. Баъд катарсисро баъд пешниҳод кард, таъсири қалбии асари бадеӣ, яъне асари бадеӣ, ки ба қалби инсон, ба рӯҳияи инсон, ба мағзи, ба зеҳни инсон таъсир накунад, ӯро тағйир надиҳад, аз он асар набуданаш беҳ аст. Яъне ин асари бадеӣ бояд ҳамин тур рисолат дошта бошад. Одам ҳолша тағйир, бале, ҳолаша тағйир, андешаша як ҳадди ақал ба андеша кардан водор кунад, устод. Не, дуруст, ин комилан дуруст. Асари бадеӣ, ки ҳамин андеша баъд ё андеша накунӣ, ин умр зоеъ карданро мемонад. Охир барои ҳамин ин андеша комилан ғалат аст, ки мегӯянд, ки ҳамин адабиёти бадеӣ бояд инъикоси аз инъикоси ҳаддалимкон наздики ё қариби воқеияти зиндагии мардум бошад, ормонҳои мардумро ифода кунад, идеалҳои мардумро ифода кунад. Хай, ин гап ин паҳлӯяш дуруст, лекин ҳамин ормонҳо, идеалҳо, ҳамин арзишҳоу ҳамин чизҳои фарҳангии миллатро бо навъҳои гуногун ифода кардан мумкин аст, ки охир ин сухан дар ин меравад. Яъне равияҳои адабӣ, ҷараёнҳои адабӣ, мактабҳои адабӣ дар адабиёти ҷаҳон хеле гуногун ҳастанд. Масалан, ин ҳамин вақте ки ҳамин романтизм пайдо шуд, ки асосаш тахайюл, нақши парвардаи хаёл ва инсонҳоро, масалан, эҳсосро дар маркази таваҷҷӯҳ мемонд. Ҳамин Сиёт Субооти ҳам, яке аз мунтақидони касбии япон, мегӯяд, ки эҳсос ҳамин мағзи асари бадеӣ аст, ҳамин асос, ҳамин дарунмоя эҳсос аст. Ин гап ҳам дуруст аст. Ҳамин вақте ки ин чизҳо дар миёни мардум паҳн шуд, уно фикр кардан романтизми навро ба вуҷуд оварданд, ки қаҳрамонҳо, ҷои воқеа интиқол кард ба гӯшаҳои экзотикии олам ва дар он ҷо ҳамун ормонҳо, ҳамун арзишҳоро аз нав сохтанд ва ба вуҷуд оварданд ва идеяҳои нав, андешаҳои навро он асарҳо тавлид карданд. Инам, масалан, рамзнигорӣ аст, символизм, масалан, ин тамоман як равияи дигар аст. Фарз кардем, инами дар ибтидои асри 20 декаданс пайдо шуд. Унҷо даҳҳо равияҳо ба вуҷуд омаданд, ки масалан Ҳамин гурӯҳ гурӯҳи адибон ба равияҳои хос эҷод мекардагӣ шуданд. Охир адабиёт ҳам мисли анами олами ҳунар рангорангӣ мехоҳад. Охир то ба кай ман масалан як куртаи сафеду як галстуки сиёҳ баста гардам? Он рӯз ман як каса гуфтам, ки шиму костюми сиёҳ, галстуки сиёҳ охир дар хориҷа масалан дар рӯзи ҷаноза мепӯшанд. Ҳамин қараш кард. Ин суҳбат мерафта бошад? Ман дар назар ҳеҷ кас намефаҳмад, кира шумо дар назар доштед. Не, ман ҳамин фикрама гуфтам, ки охир гуфт, ки ту сурх мепӯшӣ, сабз мепӯшӣ, кабуд мепӯшӣ. Ман гуфтам, ки ҳамин либоси туро мебинам, хиёл мекунам, ки ҳар рӯз хиёл мекунам, ки ту ҷаноза рафтаи. Охир ин хел аст, яъне рангоранги. Ҳамин бинед, дар олами табиат, Далерҷон, рангорангии биологӣ аст, биологическое разнообразие. Қонунҳо қабул карда мешаванд, яъне маблағҳои ҳангуфт ҷудо карда мешаванд, то ин ки ҳамин табиат рангорангиашро аз даст надиҳад, рангорангии биологӣ. Ҳамин зиндагии инсони мо ҳам маҳсули табиат ҳастем. Ҳамин адабиёт ҳам маҳсули ҳамин табиати инсонӣ аст, албатта. Такрор мешавад. Бале, ҳамин ҷа ки омад, дар ҳамин ҷо бояд рангорангӣ бошад. Барои ҳамин равияҳои адабии гуногун. Ина масалан дар солҳои 60 дар адабиёти Амрико як равияи трансцендентализм ба вуҷуд омад, ки ҳамин воқеиятро дар заминаи миллӣ инъикос мекардагӣ шуд. Яъне ин бисёр як равияи аҷиб аст. Масалан дар ҳамон давра ана ё ин ки масалан дар ҳанӯз дар давраи эҳё равияи сентиментализм, эҳсосгароӣ ба вуҷуд омад. Аввал реализми маорифпарварӣ, баъд реализми дигар, баъд реализми интиқодӣ. Гапи нава гуфтанд, бо ҳунари дигар гуфтанд. Агар такрорӣ бошад, хаста мешавад. Бо тарзу усули сабки хоса, ба ҳамун замони худаш наздик. Агар гуфти шумо, устод, ҳама чи якранг бошад, ҳама як хел сухан гӯяд, дигар хонда намешавад охир адабиёт. Устод, воқеан аку Далерҷон, шумо тасаввур, ҳар рӯз шумо ҳамин ё қурутоб бихӯред, ё гӯштбирён бихӯред, о дар дилатон мезанад. Адабиёт ҳам ҳамин аст. Бояд як ҳамин ҳатто палов, устод, хӯроки миллӣ палов, бинед чӣ қадар тарзи дигар пухтанаш ба вуҷуд омад, рангорангӣ кардан, ки то ҳамун муштари бештараш шаванд. Баъд як чиза, Далерҷон, агар шумо ҳамина дар суҳбат монеду, агар чи ҳамин адабиёт чор вазифаи бисёр ҷиддӣ дорад, мисли мусиқӣ айнан. Масалан, ҳамин инсонро ба кору амал бояд савқ бидиҳад, яъне таҳрик шуда, бедорш кунад, дар ҳаракат бошад, дар ҷунбиш бидарорад. Вақте ки инсон аз ҷунбиш монд, ӯ ба як мурда табдил меёбад, ба ҷасад табдил меёбад. Ҳарчанд ки зиндагӣ мекунад, фарзанд дорад, оила дорад, аммо ҷасад аст, ҷасади зинда дар нохунак. Баъд дуюм ин ки ахлоқи одамро поку тамиз мекунад. Ин бисёр рисолати муҳимтарини адабиёт аст, ки ҳанӯз дар давронаш Арастуи ҳаким ҳамун 384, 320 дар ҳамун давраи дар поэтика, дар оид ба фанни шеър ном асараш, дар бораи шеъру шоириаш ҳамин махсус таъкид рисолати адабиётро дар мавриди тарбияи маънавии мардум махсус зикр кард. Ва баъд сеюм вазифаи адабиёт ҳамин аст, ки инам аз онҳо кам нест, ваҷди инсонро ба вуҷуд меорад, инсонро ба ваҷд меорад. Ина шумо тасаввур кунед, ки ҳамин ором нишастаед, мусиқӣ мешавад, як ҳолат тағйир, ногаҳон мехезеду мерақсед. Савол, Далерҷон, оё шумо бемусиқӣ рақс карда метавонед? Не, албатта. Ин ҳамин анамун мусиқӣ, ки шуморо ба рақс кардан водор мекунад, ин адабиёт аст. Бале, бале, ин вазифаи бисёр анамин муҳими адабиёт ҳамин аст. Ва ниҳояти кор ин аст, ки инсон ҳамин андеша пайдо мешавад, тавлидгоҳи андеша аст. Талоши мо, устод, дар ҳамин барнома, ҳама навъи таблиғмон ҳамин аст, ки андеша дар ҷомеа ба вуҷуд биёяд. Шумо як мактубе навиштед ҳамин авохир, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле вокуниш дошт. Муроҷиатнома буд, яъне муроҷиаттон ба яке аз соҳибкорони ҳамин кишвар. Ман мехостам бифаҳмам, ки чӣ шуморо водор кард ва чаро ин қадар ба дард он мактуба навиштед. Ва гурӯҳ, чанд гурӯҳ буданд мардум. Як гурӯҳ мегӯянд, кори хуб шуд навишт, як гурӯҳ мегӯянд, аслан бояд наменавишт, як гурӯҳ мегӯянд, муаллим чӣ кор дорад, ба ин корҳо дахолат мекунад. Мехостам ҳамина шарҳ бидед, аз тариқи видео худатон ба мардум бирасонед, ки аслан чӣ мехостед аз ин коратон. Ин таърихаш агар бигӯем, ин 15 октябр буд. Ман ҳамин дар шабакаи иҷтимоии Фейсбук ва дар Ютуб канал ҳамин дидам, ки яке аз соҳибкорони маъруф, соҳибном Дар бораи шахсияти ӯ бисёр бо эҳтиром дар тамоми гӯшаву канори кишвар бо эҳтироми зиёд сухан мегӯянд. Раҳим Бобоҷонов ё ки бо маъруф ба Раҳими Ғармӣ. Ҳамин суҳбаташ, мусоҳибаш нонамоён буд. Худаш мегуфт, ки масалан ҳамин вақт дар бораи саховат сухан мегуфт, дар бораи эҳсонкорӣ суҳбат мекард. Мегуфт, ки масалан касе ки ана медиҳад, чизе медиҳад, хайру саховат мекунад, қалбаш пур мешавад. Ҳамин сухан ба ман таъсир кард ва ман ҳамин як чиза вай мегӯянд, хотира, дарҳол хотирам пайдо шуд, ки ҳамин Раҳим Бобоҷонов, маъруф ба Раҳими Ғармӣ, ҳамин зодгоҳи ҳамин кас Рашт, ноҳияи Рашт аст ва дар он ҷо ҳам хеле хеле мо ки соли гузашта дар озмуни минтақавии Фуруғи Субҳи Доноӣ унҷо рафта будем, озмуни минтақавӣ дар унҷо дар Ҳисор гузашт ва ҳамун ҷо рафта будем ва ҳамун ба ёдам омад, ки ҳамагӣ аз шаш ноҳия ҳамагӣ чор нафар ба номинаи адабиёти ҷаҳон омаданд ва аз инҳо як ду нафараш ҳатто изҳори чӣ кардан, ташвиш кардан, ки устод, мо китоб намеёбем, мушкил дар дастрасии китоб аст ва дар китобхона мо китобо пайдо карда наметавонем. Ва аз ҳамин сабаб бо муаллимо суҳбат кардем ва ҳамун ҷо ман ба ёдам омаду гуфтам, ки ҳамин идея ба вуҷуд омад, ки дар ин бора пештарам навишта будам, ки ҳамин дар чӣ мешавад, ки ҳамин кас ин қадар эҳсонкори наҷиб ҳастанд, ин қадар масалан чандин одамонро соҳиби хонаву дар карданд, ба ин қадар муҳтоҷону ба бепарасторон кӯмак мерасонанд. Ҳатто гуфтанд, ки дар зодгоҳаш як мактаби бисёр сатҳи баланди замонавӣ сохтааст бо китобхонаш, бо дигар асбобу анҷому лавозимоташ, дар маҷмӯъ ба таври комплексӣ сохта додааст. Ман гуфтам, чӣ мешавад, ки дар ҳамон ноҳия як китобхонаи замонавӣ бунёд бикунад? Баъд ҳамин бо ҳамин ҷумла китобхона созед, то ки фалон китобхона созед, 17-18 там хел вай буд. Бо ҳамин услубе, ки услуби мухотаб ҳамон каса қарор додам ва баъд як мақолаам атрофаш навиштам, чаро мардуми сарватманд китобхона намесозад. Баъди ин тӯли якуним шабонарӯз ба ман хеле зангҳои телефонӣ шуд. Он шабакаи Фейсбук майлаш, унҷа оромию осудагӣ буд, инҷо бо як садои нороҳаткунанда, ки шумо кор дигар надоред, рӯз метиҳед ҳамин одам кор кунад. О, гуфтам, ман қозӣ нестам, ки ман ҳукм кунам, ки ҳамин ман як хоҳиш кардам. Озмуни китобхонӣ, ки 5 сол боз сари кор дорам, мудом ки дар ҳамин андеша ҳастам, ҳамин фикр ба сарам омад. Вагарна мегуфтам, ки барои ман ягон кори шахсӣ ба ёрдам кунед, ман ана фалонӣ. О, ин гапа нагуфтам коки ман гуфтам, ки боз дар ҳамон минтақаи Рашт як китобхонаи замонавӣ бунёд шавад бо меъмории миллӣ, ки ҳамин касе ки ба ҳамон минтақа дарояд, назари аввалаш на ба ҳукумати ноҳия, на ба кохи фарҳанг, на ба масалан идораи милиса ё чӣ мегӯянд, суду прокуратура, дигар, балки ба ҳамин китобхона назараш афтад. Як биное, ки чун ситораи тобон дурахш дошта бошад, мардумро ҷалб кунад. Чаро ки ман медонам, ки мардуми мо зебоиро дӯст медоранд, либоси зеборо дӯст медоранд, тӯю маъракаҳои зеборо дӯст медоранд, хонаи зеборо дӯст медоранд. Ҳатто ҳамин ҷавононро бинед, ҳама аввал духтарои зеборо масалан интихоб мекунанд, агар ин хел бигиред. Яъне ҳамин зебоӣ, ҳисси эстетикӣ ёки зебоишиносии мардуми мо хеле баланд аст. Сатҳи ҳамин савияи зебоишинохтии мардуми мо хеле баланд аст. Барои ҳамин ман гуфтам, ки ҳам бинои зебо ки бошад, мардум ба он ҷо ҳатман медароянд, ки чӣ бошад. Вақте ки як бор, ду бор даромадан, як китоб ба даст гирифта мехонанд. Мизу курсиҳо роҳат бошад, ки мардум роҳати маънавӣ ёбанд. Он ҷо рафта, масалан, мардум хоб намекунад, ки он ҷо рафта, масалан, бо як пиёла қаҳва китоб бихонанд, вақташон бигзарад, бароҳат бигзарад ва ҳам манфиати маънавӣ ёбанд. Ҳамин чиз дар хаёлам буду ҳамина навиштам. Танҳо Раҳим набуд, яъне дар маҷмӯъ хитоб ҳамаи ҳамин. Ман ҳатто дар охири ҳамон мақола, намедонам, то охир мехонанд ин мардум, намехонанд, дар охир гуфтам, ки як мақоли мардумии мо ҳаст: дар гуфтам, девор гӯшдор, духтар гуфтам, сунҳор гӯшдор. Яъне ин хеле як чи аст. Сунҳор яъне келин, калимаи туркӣ келин аст, турки аст. Анамин ман гуфтам, ки шояд ки ҳамин ин муроҷиат фақат хос ба Раҳими Ғармӣ нест, балки ба он ҳама соҳибкорӣ ҳастанд, ки ҳамин ба ҳамин масъалаи эҳсонкорӣ машғул ҳастанд. Баъд бисёрҳо эрод гирифтанд, ки ин вазифаи давлат аст. Охир ман гуфтам, ман посухи мантиқиам дорам. Яъне ман ҳамин суола дода будам, ки охир вазифаи давлат аст, яъне чи аст? Посухи мантиқиам дорам, ки охир вазифаи давлат ки бошад, роҳсозиам вазифаи давлат аст, мактабсозиам вазифаи давлат, беморхонаам вазифаи давлат аст, пулсозӣ, варзишгоҳ сохтан, шароити маъюбонро беҳтар кардан, ҳамаш вазифаи давлат аст, сари ятимонро сила кардан, ба онҳо ғизо додан, ҳамаи ҳамино вазифаи давлат аст ку. Ҳамин китобхонасозиам вазифаи давлат аст. Он корҳоро мекунанд соҳибкорон, пас мамнӯъ нест, ки ин корро бикунанд. Яъне инҷо ягон сади искандарӣ нест. Ин ҳам дар радифи ҳамоно як кори хайре ҳаст, ки ман фикр мекунам, манфиаташ ҳазор ҳазор бор. Устод, ин як хоҳиш аст. Бале, хоҳиш медонам, як чизе мехоҳам посух бидед ба унвони як рӯшанфикр, як нафаре ки ин қадар сафар мекунед, дарс медиҳед, зиндагӣ мекунед. Як хоҳиш буд, як пешниҳод, маҷбур набуд, амр набуд, шумо як мақоми тасмимгиранда набудед. Чаро мардум хеле бархӯрди носолим мекунанд ба ин мавзӯъ? Чаро, устод, фикр мекунед, ки ба ин мавзӯъ мардум бархӯрди носолим доранд? Ҳар ҷо ки илм мешавад, китоб мешавад, пешниҳод мешавад, یه бархӯрдҳои носолиме доранд, устод. Ҳоли ҳамин кас дил фақат мо Раҳими Ғармиро намегӯем. Дилхоҳ соҳибкор агар ба чанд камбағале кӯмак кунад, офарин, ё масҷид бисозад, офарин, ё ин ки пул бисозад, офарин, ё ин ки ягон боғчаи бачагуна, офарин. Бисёр мардум ҳамин китобхона ки омад, гӯё ки ин ҳамин як марзе, як сурх аст, як шикофе пайдо мешавад, ки як хатти қирмизие пайдо мешавад, ки он тараф гузаштан мумкин не. Чаро ин хел ҷаҳонбинӣ аст? Ман сабабашро ба шумо далел мегӯям. Сабабаш ин аст, ки ҳамин як сухани сарвари давлат аст, ман ҳаминҷо бисёр мувофиқ аст мегӯям, ки мегӯяд, ки дар яке аз баромадҳои гуфта буд, ки ҳамин қонуният вақте таъмин мешавад, ки агар итоат ба қонун ба одати мардум табдил ёбад. Яъне ҳамин қонун аз тарс не, аз ҳарос не, аз он ки дигарон чӣ мегӯянд не, балки ба одат табдил ёбад. Айнан ҳамина дар масъалаи китобхонӣ гуфтан мумкин аст. Яъне ҳоло китобхонию фарҳанги китобхонию китобдорӣ ба одати мардуми мо табдил наёфтааст, Далерҷон. Сабаби аслӣ ҳамин аст, ки вақте ки мо мегӯем ин соҳибкор китобхона бисозад, мардум дигар ба шур меоянд. Ман дар минтақаи Бохтарам будам, аҳволи унҷа аз Рашт беҳ нест. Ман дар маҷмӯъ чизое мегӯям, дар маҷмӯъ мегӯям. Охир шарт аст, ки ман ҳар як ноҳияро номбар бикунам? Шарт нест. Ҳамин аҳволи китобхонаҳо ва аҳволи китобхонӣ дар ҳама ҷо як хел аст. Устод, ин ки одамо мегӯянд, хоҳанд аз интернет ҳам меоянд. Комилан, комилан ман ба ин андеша мувофиқ нестам. Таҷриба доред дар ин? Не, дуруст. Он чизе ки шумо аз коғаз мехонед, лаззату кайфияташ дигар аст. Баъд муҳити китобхона метавонад аз компютер хонад. Бале, бале, бале. Хонад дар китобхона. Ин як вариант, як гузинаи дигари ҳамин китобхонӣ аст, ки вақте ки китобҳои нодир пайдо намешаванд, шумо аз компютер мехонед ва шумо медонед, ки ҳамин ройона, ба ҳар ҳол аз ройона хондан андак андак заҳмати чӣ талаб мекунад ва ба сиҳатии инсонам бетаъсир намемонад. Аммо китоби коғазӣ ин як давлати бисёр бузург аст. Вақте ки кас, шумо тасаввур кунед, як лаҳза тасаввур кунем, ҷавононро бибинем, ки дар таги дасташон ё ки дар сумкаҳошон ё умуман дар як дута сета китоб дар кӯчаҳо мераванд ба сӯи мактабҳо, донишкадаву донишгоҳҳо, дар боғҳо китоб гирифта китоб мехонанд, даруни автобусу троллейбусҳо, нақлиёти ҷамъиятӣ китоб мехонанд ё ҳангоми суҳбат аз китоб вай мекунанд. Ҳамин вуҷуди китоби коғазӣ дар миёни мардум агар бештар шавад, ҳамон қадар таъсири эмоционал, таъсири психологияш бештар мешавад. Барои ҳамин баъд мо фаромӯш накунем, ки мушкили нарасидани барқ дорем. Масалан, намешавад, ки дар ҳолати набудани барқ, масалан, фарз кардем, ин то кай давом мекунад? Вале имрӯз зарур аст ин китоби коғазӣ бояд. Вақти ҳамин ё ки хира будани барқ, ё ки носозгор будани, масалан, барқ, охир рӯёна кор намекунад, аммо китоби коғазиро таги шамъам хондан мумкин ки натиҷа. Бале, бале, и бенатиҷа намонд, ҳарчанд ки мардум гуфтанд, ки ин кор кори намешуданӣ аст. Ва масалан, ҳамон соҳибкор Раҳим Бобоҷонов, маъруф ба Раҳими Ғармӣ, корҳои аз ин бузургтару ҳатто як кас навишт, ки вай худаш аҳли илм аст, аҳли фарҳанг аст. Ахлоқи бисёр воло дорад, ахлоқи баланд дорад, ин чизҳоро худаш мефаҳмад ва корҳои худашро худаш таҳия мекунад. Эҳтиёҷ ба маслиҳати шумо, ба муроҷиати шумо ҳам нест. Ин албатта ба одам сахт мерасад, албатта, ҳоло ки як хоҳиша буд, як хоҳише буд. Ва ин ман вақте ки мақолаи дуюма навиштам, баъди якним шабонарӯз, муаллим, кор дигар надорӣ, вақте ки ҳамин пурсупосҳо зиёд шуданд, ба ман таъсир кард, гуфтам ки баъд ҳамон дар қавсае навиштам ки ростӣ кам кам пушаймонам шудам, ки чаро ба ин кас ман муроҷиат кардам, ҳоло ки ҳадафам як ибтикоре буд, як ташаббусе буд. Расо баъди намедонам 21-уми октябр, аз 15-ум то 21-ум чанд, 6 рӯз мегузарад. Баъди 6 рӯз яке аз дӯстони бисёр хуби ҳамун кас, ки он кас дар Ютуб канал барномаи Панднома дорад ва Маснавии маънавии Ҷалолиддини Балхиро тафсир мекунад, Одина Муҳаммад Одинаев, ин кас бисёр бисёр суҳбаташ ба ман писанд омад. Ин кас ҳамун маводе ки мо чоп кардему, ҳамин муҳтавои онро ба он кас расонданд ва посухи бисёр ҷолиб омад, ки он кас ба ҳар як ташаббуси ибтикоре, ки ба нафъи ҳамин ҷомеаи Тоҷикистон бошад, ба манфиати маънавиёти мардуми Тоҷикистон бошад, ҳатман дастгирӣ мекунад. Яъне ин як вокуниши бисёр бисёр лозиму зарур буд, ки аз ҷониби ҳамин Одина Мамад Одинаев. Ман аз он кас ина бо истифода аз минбари шумо ташаккури сипоси бепоён мегӯям. Танашон сиҳат, сарашон сабз ва корҳошон бобарор бошад. Ҳамон кас ба ман расонданд, занг заданд, ба ман расонданд, ки ҳамин он чи ки шумо навиштеду боиси баҳсу баррасиҳо шуд, ба он кас расонида шуд. Устод, дар охири барнома ман мехостам аз шумо дар барои мухотабони ин барномаи Китобхон, ки аллакай 3 сола мешавад ва мо шояд баъдан ҳам ин барномаро давом бидиҳем ва барои ин аллакай машварат дорем, шумо дар ин муддати 3 сол як борам меҳмони барнома будед, ки хеле суҳбати ширин кардед ва имрӯзам суҳбати ҷолиб доштед, як паёме аст, андеша аст, табрикот аст, ба бинандаои ин барномаи Китобхон бирасонед, мо, устод, суҳбатро ба анҷом бирасонем. Бале, ман бисёр паёми ман ҳамин аст, ки масъалаҳое ҳастанд, ки зудгузар ҳастанд. Хуб, мушкилҳое ҳастанд, ки бо гузашти айём онҳо пушти сар мешаванд. Зиндагӣ мудом дар тағайюрот аст, дар ҳолати дигаргуншавӣ аст ва ҳамин инсон ҳамеша, ягон вақт набуд, ки инсон бидуни мушкил бошад. Адабиёти бадиӣ, ки мо китоби бадиӣ мегӯем, ин ҳамеша мададгори инсон буду мемонад. Иммануил Кант, як файласуфи олмонӣ бисёр машҳур аст, гули сади сабади фалсафаи классикии олмон, мегӯяд, ки ҳамин адаби, ҳамин ҳунар, агар дар маҷмӯъ ҳунар, адабиёти бадиӣ ҳам шомили ҳунар аст, мегӯяд, ҳамин беҳтарин василаест, ки ҳамин ҳамоҳангии байни озодиву заруратро дар олами башарӣ ба беҳтарин ваҷҳ инъикос мекунад. Озодӣ ва зарурат ду чизе ҳаст, ки ду қутбе ҳаст, ки инсон дар миёни он гаштугузор мекунад. Барои ҳамин ин масъалаҳои ҷовидона ҳастанд, масъалаҳое ҳастанд, ки баъд як чиз дигар, ки масалан баъзеҳо эрод мегиранд, ки масалан шумо ҳамин фақат адабиёти бадеӣ мегӯед, китобҳои бадеӣ мегӯед, ҳамин хел вай, ҳоло ки мо бояд ба илмҳои дақиқ, табиат шиносӣ, риёзӣ, фалон фалон, илм, фурӯғи маърифат озмунашон аст, ба ино таваҷҷӯҳ кунем. Мегӯям, ки бале, ҳама ба сӯи озмуни физикаву химияву дигар маъданшиносӣ намераванд, аммо кулли физику химику маъданшиносо ба сӯи адабиёти бадеӣ меоянд. Шумо фарқаша эҳсос мекунед, чунки инҷа тамоми масъалаҳои куллии башарият дар шакли ихчам, дар шакли бисёр муҷаз, дар шакли бадиӣ, дар шакли хеле зебо ифода мешавад. Сесолагӣ муборак бошад. Албатта, ман ин барномаи Китобхонро, ҳар касе ки меҳмони ин барнома бошад, агар ягон ташро агар фурсат наёфта бошам, дигар ҳамаша гӯш мекунам ва гумон мекунам, ки бояд сербинандатарин бояд ҳамин чӣ бошад, ҳамин канал бошад, ҳамин чӣ мегӯянд, ҳамин барнома бошад, ки доимо мардум инро тамошо бикунанд, аз ин лаззат бигиранд. Ва фикр мекунам, ина идома додан дар кор, ҳамин барномаи Китобхон бояд ҳеҷ гоҳ, дилхоҳ барнома бояд ба итмом барасад, майлаш, лекин барномаи Китобхон бояд ба итмом нарасад, чунки ба итмом расидани Китобхон маънои ба итмом расидани маънавиёт, ахлоқу ҳунару фарҳангро дорад. Ҳаммаънои ҳамин аст, ки ин се сутун аст. Ин бе ин сутунҳо тамаддуни миллати мо барқарор намемонад. Аслаш, таҳкурсияш ҳамин китоб аст. Ҳоле ҳамин мегӯянд ақл, ақл, ғизои ақл китоб аст. Вақте ки ғизои инсон, масалан, чи аст, ҳамин як чизое аст, ки мо мехӯрем, менӯшем, баъд зиндагимонро идома медиҳем. Ана ғизои ақли мо ҳамин китоб аст, ки аз ҳамун сарчашмаи асосӣ, аз ҳамон ҷо ба вуҷуд меояд. Бисёр бузургоне буданд, ки донишгоҳ нахонданд, таълимгоҳ тамом накарданд, аммо бо китобхона, бо китоб ба ҳамун дараҷаи баланд расиданд. Ҳамин Шекспира мактаби ибтидоии лотинизабони грамматикиро тамом кард, донишгоҳ нахонд. Рей Бредбери, масалан, донишгоҳ нахонд. Мо ин хел намунаҳо хеле зиёд дорем, мисолҳо хеле зиёд дорем. Ҳамин китоб худаш як университет аст, китоб худаш донишгоҳ аст, донишгоҳи хос аст. Саломат бошен. Бинандаи барномаи Китобхон, бори дигар ёдовар мешавам, ки дар суҳбат бо мо буданд устод Ҳафиз Раҳмон, ки як суҳбати хеле ҷолиб доштанд. Шумо, ман фикр мекунам, бо тамошои ин суҳбат, бо шунидани ин суҳбат даҳҳо китобро хоҳед хонд ва бо як китоби зинда ҳам суҳбат будем. Устод, бори дигар ба барнома хуш омадед. Ташаккур, ки даъвати моро пазируфтед. Сарбаланду пирӯзу комгор бошед. Худо ёру ёваратон. Барои шумо барор мехоҳам. Саломат бошед.